дар вилояти Суғд гурӯҳи кормандони стансияи таҷрибавии хокшиносию мелиоративии суғдии Институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти навбатии илмии тадқиқотии худро дар саҳро идома доданд. мутахассисони ин соҳа бо мақсади баланд бардоштани ҳосилхезии замин ва истифодаи самараноки он дар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ Абдураҳим Ҷумаеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ташхиси таркиби хокро анҷом доданд. хусусияти фарқкунандаи ин тадқиқот истифодаи лабораторияи мобилии сайёр мебошад, ки бевосита дар назди қитъаҳои замин имкони таҳлил намуданро фароҳам меорад. ин таҷҳизоти муосир, ки дорои ҳама шароити зарурӣ мебошад, имкон медиҳад, ки деҳқонон дар муддати кӯтоҳ маълумоти дақиқ дар бораи ҳолати хок, таркиби моддаҳои ғизоӣ, сатҳи шӯршавӣ ва намнокии онро дастрас намоянд. ба гуфти мутахассисон, ташхиси саривақтии хок яке аз омилҳои асосии баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба ҳисоб меравад. ҳама таҳлилҳо дар назди замин анҷом дода шуда, натиҷаҳо бо таври мушаххас пешниҳод мегарданд. дар асоси лоиҳаи баланд бардоштани устувории кишоварзӣ аз ҷониби муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ба стансияи таҷрибаи хокшиносии мелиоративии суғди Институти хокшиносӣ ва агрохимия лабораторияи мобилии сайёр дастрас гардид. бо лабораторияи мобилии мазкур олимони стансия минбаъд метавонад бевосита дар шароити саҳро ба замин истифодабарандагон дар сатҳи баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ дар асоси шартнома хизматрасонӣ намоянд. таҷҳизотҳои муосири ҳозиразамоне ки дар лабораторияи мобилии мазкур мавҷуд мебошад ба монанди фотокалориметр барои муайян намудани элементҳои асосии рушди растанӣ, яъне гумуснокӣ, нитроген, фосфори фаъол ва калий вахшаванда, инчунин микро ва мезоэлементҳои зарурии таркиби хок ва муайян намудани шӯрнокии хок, ташхисҳои обҳои обёрӣ ва заҳбуру заҳкашҳо гузаронда мешавад. ғайр аз он таҷҳизотҳои моделҳои замонавии pH метр барои муайян намудани муҳити хок, яъне барои муайян намудани туршӣ ва ишхорнокии хок, ченкунакҳои намӣ, ҳарорат ва зичии хок, бурӯҳҳои хокӣ барои гирифтани намунаҳои хок дастрас гардидааст, ки барои омӯзиши пурри ҳам таркиби агрокимиёвии хок ва ҳам ҳолати мелиоративии заминҳои кишоварзӣ мусоидат менамояд. мутахассисон таъкид мекунанд, ки чунин усули кор на танҳо вақти деҳқононро сарфа мекунад, балки ба баланд шудани самаранокии истеҳсолот низ мусоидат менамояд, зеро ҳар як қитъа замин хусусиятҳои хоси худро дорад ва муносибати инфиродӣ ба он зарур аст. ҳамчунин аз рӯи ташхиси муайяншуда олимон тавсияҳои муфид оид ба ҳосилхезгардонӣ ё ин ки беҳтар намудани ҳолати мелиоративии хоки ташхисшуда дар худи ҳамон вақт ба хоҷагидорон пешниҳод менамоянд. ташхиси таркиби кимиёвии хок барои донистани то кадом андоза ҳосилхез будани замин ва муайян намудани меъёри солонаи нуриҳои маданию органикии зироати киштшуда зарур аст. ҳосилнокии баланди зироатҳо аз дуруст муайян намудани меъёри солонаи нуриҳо вобастагии калон дорад. дар натиҷаи ташхиси хок, ҳосилхезии он, яъне гумуснокӣ, мавҷудияти моддаҳои ғизоӣ, шӯрнокӣ ва муҳити хок муайян карда мешавад. ташхиси хоки мо асосан аз 4 протсесс иборат аст, ки якум аз гирифтаи намунаи хок аз замин, дуюм коркарди хок дар даруни автомошина ё лаборатория, сеюм бо реагентҳо омехта кардан, хеле ки дар инҷо дида мешавад реагентҳо, чорум ин бо фотокалориметр, яъне муайян кардани ҳосилнокии хок, яъне элементҳои химиявӣ, асосан аз нитроген, фосфор, калий, магний, дигар микроэлементҳое ки дар таркиби хок вуҷуд дорад, мо онҳоро муайян менамоем. бояд қайд намуд, ки норасоии як намуди элементҳои ғизоӣ дар хок боиси паст гардидани ҳосилнокии зироат мегардад. аз ин лиҳоз пеш аз истифода бурдани замин барои бартараф намудани ҳамаи монеаҳои ҳосили баланд бояд ташхиси хок гузаронида шавад. қобили зикр аст, ки чунин тадқиқотҳо бо истифодаи лабораторияи замонавӣ бо дастгирии давлат ва таваҷҷӯҳи махсус ба рушди соҳаи кишоварзӣ роҳандозӣ гардида барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад.